салом. Дароҳои Душанбе дурбинҳои худкор ва ҳамчунин радарҳо насб карда истоданд. Онҳо қоидавайронкуниҳо дар роҳро ба қайд мегиранд. Кадом намуди қоидавайронкуниҳо? Дастгоҳҳо дар куҷоҳо насб шуда истоданд ва онҳо кай фаъол хоҳанд шуд? Ҳамаи ин дар гузориши вижаи мо. ин дурбинҳои инноватсионӣ яке аз ҷузъҳои низоми ягонаи ба қайдгирии вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошанд. дастгоҳҳо ба таври худкор ҳодисаҳои дорои аломатҳои ҳуқуқвайронкунии маъмуриро аксбардорӣ карда, рақами давлатии воситаи нақлиётро муайян намуда, ҳар як дақиқа ин маълумот аниқтар рашнаворҳо бо лаҳзаҳои қоидавайронкунӣ ба низом ирсол мешаванд. пас аз ин модераторҳои низом ҳар як ҳолатро тафтиш карда, маълумотро тавассути шабакаҳои телекоммуникатсионӣ ба бозрасии давлатии автомобилӣ ирсол менамоянд ва танҳо пас аз тафтиши бозрасон ҷаримабандӣ таъин карда мешавад. аз таҷрибаҳои давлатҳое ки чунин низом дар онҳо ҷорӣ карда шудааст бармеояд ки ошкор намудани қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ба 96-98% мерасад. айни замон низоми мазкур ба таври тестӣ пилотӣ фаъолият карда истодааст. бояд гуфт ки зимни аксгирии қоидавайронкунӣ дар ҳол ҷаримабандӣ карда намешавад. агар маълумот тасдиқ нагардида бошад, масалан далелҳои нокифояи ҳуқуқвайронкунӣ, номуайян ба қайд гирифтани рақам ё набудани он, мавҷуд набудани дигар ҳолатҳои вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, чунин маълумотро барои ситонидани ҷарима истифода бурдан мумкин нест. хуб, камераҳои назоратии мушоҳидавӣ дар якчанд чороҳаҳои автомобилгарди шаҳри Душанбе васлу насб гардиданд. аз ҷумла буриши кӯчаҳои Мирзо Турсунзода ва Ҳусейнзода назди боғи Кӯруши Кабир, буриши кӯчаҳои Соҳилӣ ва Деҳотӣ гардиши диагностика, буриши кӯчаҳои Зебунисо ва Фирдавсӣ назди автосервиси Ханкок, буриши кӯчаҳои Шевченко ва Ҳусейнзода гардиши таваллудхонаи рақами 2 ва ғайра. инчунин дар нуқтаҳои муайяни кӯчаву роҳҳои автомобилгарди шаҳри Душанбе камераҳои назоратии мушоҳидавӣ бо комплекси радар муҷаҳҳаз гардонида шуда васлу насб шуда. аз ҷумла дар кӯчаи ҷанубӣ ё худ Гулбутаи 2 назди дарвозаи Душанбе, хиёбони Ҳофиз Шерӯзӣ назди маркази барқу гармидиҳи Душанбе 2, хиёбони Рӯдакӣ назди боғи ба номи Садриддин Айнӣ, хиёбони Ҳофиз Шерӯзӣ назди пули канори Қасри Миллат ва ғайра. ин дурбинҳо дар доираи лоиҳаи низоми автоматикунонидашудаи ба қайдгирии вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ насб мешаванд. ин лоиҳаест ки дар асоси созишномаи сармоягузорӣ амалӣ шуда истодааст ва сохтори ваколатдори он корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманд ё худ Smart City муайян гардидааст. мақсади асосии лоиҳа и таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ тавассути таҷҳизотҳои махсус ки дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе насб гардиданд ва аз ҳама муҳим он аст ки ба таври электронӣ мо баъд аз насби камераҳо ва радарҳо метавонем ки ба ронандагон ирсол намоем, яъне ки паёмак ирсол намоем ки барои ба таври электронӣ онҳо тавонанд пардохт намоянд. Безопасность города превыше всего. Машин становится больше, и чтобы таких правонарушений было меньше, данная система будет реализовываться. Если говорить про прозрачность данной системы, все данные отправляются в автоинспекцию. Далее автоинспекция просматривает картинки. В случае правонарушений выставляются штрафы, а в случае, если спорные моменты и вы не согласны, вы можете оспорить данный момент и просмотреть свои картинки более детально по запросу. низоми нав панҷ намуд вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба қайд мегирад. суръати муқарраршудаи ҳаракатро зиёд кардани ронанда, итоат накардани ронанда ба чароғаки роҳнамо ё ишораи танзимгард, ба самти муқобили хатти ҳаракат баромадан, риоя накардани талаботи аломатҳои роҳ, риоя накардани талаботи нишонаҳои қисмиро. низоми худкор имкони муайян кардани дигар намуди қоидавайронкуниҳоро низ дорад ва бо дар назардошти зарурат шумори қоидавайронкуниҳои ба қайд гирифташаванда зиёд мешавад. тибқи нақша дар пойтахт дар 135 чороҳаҳо ва нуқтаҳои муайяни роҳҳои автомобилгард марҳила ба марҳила бояд зиёда аз 317 камераҳои худкории назоратӣ васлу насб карда шаванд. бояд таъкид кард ки то ҳол марҳилаи озмоишӣ ҷараён дошт ва касе ҷаримабандӣ нашудааст. расман бошад, низом аз 20 июн фаъол хоҳад шуд.
маълумоти пурра оиди ҷойгиршавии дурбину радарҳо, ҷаримаҳо ва дигар маълумотро метавон дар портали neru.dc.tj ва замимаи мобилии неру дастрас кард.